гарчанде дар баргузории тӯи маъракаҳо мардум аз сарфи хароҷоти беҳуда худдорӣ менамоянд, вале ҳастанд ҳолатҳое ки боиси вайрон шудани бандҳои алоҳидаи қонун мегардад. зимни як амалиёти муштараки кормандони бахш оид ба корҳои дин, танзими анъана ва ҷашну маросимҳои миллии шаҳри Турсунзода ки дар ҳамдастӣ бо кормандони шӯъбачаи боздастии давлатии автомобилии шӯъбаи корҳои дохилии шаҳри Турсунзода гузаронда шуд, ду қонуншиканиро дар самти аз меъёр зиёд ташкил намудани ҳаракати гурӯҳии автомобилиҳо ошкор намуданд. шаҳрвандон дар баробари он ки ба қонуншиканӣ роҳ доданд, бар замми ин ба кормандони масъули мақомоти милитсия итоат накарданд, ки дар натиҷа чораҳои фаврӣ андешида шуд. шӯъбаи бодрасии давлатии автомобилии шӯъбаи корҳои дохилии шаҳри Турсунзода дар асоси қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзиму анъана ва ҷашну маросимҳо аз 8 июни 2007 сол дар якҷоягӣ бо шӯъбаи танзими шаҳри Турсунзода ҳар ҳафта рӯзҳои муайян рейдҳои муштарак гузаронида мешавад. нисбати қоидавайронкунандагон дар асоси моддаи 328 кодекси маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон маводҳои маъмурӣ тартиб дода мешавад ва нисбати қоидавайронкунандагон низ аз тарафи бахши танзим чораҳои қонунӣ дида мешаванд. то қабули қонун буданд шаҳрвандоне ки аз суннатҳои мардумиву миллӣ сӯъистифода намуданд, онҳоро чун воситаи худнамоӣ, шӯҳратпарастӣ, ба даст овардани обрӯ ва ҳатто мартабаву мақом истифода менамуданд. гарчанде чунин худнамоиву исрофкориҳо имрӯз кам ба назар мерасанд, вале дар роҳи расидан ба ҳадафи ниҳоии роҳбарияти олии кишвар ки таъмини зиндагии шоиста мебошад, бояд ҳар як фарди ватандӯст дар роҳи татбиқи ин қонуни миллӣ самгузор бошанд.